имрӯз дар толори синои пажӯҳишгоҳи тибби бунёдии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино бо иштироки роҳбарият ва доираи васеъи омӯзгорону донишҷӯён бахшида ба рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. Дар чорабинӣ раёсати донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино оид ба моҳияти Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар низоми давлатдории навини тоҷикон, нақши он дар эҷоди заминаҳои ҳуқуқии бунёди давлати озодапарвару соҳибихтиёр, ифодаи ормонҳо, ҳимояи ҳадафу манфиатҳои миллӣ, осори таърихӣ ва фарҳангӣ андешаронӣ намуданд. таъкид гардид ки Конститутсия ба сифати қонуни олӣ заминаҳои ҳуқуқии пешрафти ҷомеаро аз тариқи қабули қонунҳои нав гузошта муносибатҳои ҷамъиятии мухталифро таҳти танзим қарор медиҳад. дар моддаи 41 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки масъалаҳои ҳуқуқ ба таҳсили шаҳрвандонро кафолат медиҳад, ҳукумати мамлакат таҳти сарварии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ маърифро ҳамчун самти афзалиятнок сиёсати давлатӣ эълон намуда, ҷиҳати баландбардоштани дараҷаи маърифатнокии аҳолӣ, хоса ҷавонон, тадбирҳои зиёде амалӣ карда шуданд. солҳои охир дар гӯшаю канори гуногуни Тоҷикистон садҳо муассисаҳои таълимӣ, мактаб интернатҳо, боғчаҳо сохта ба истифода дода шуданд ки дар онҳо тамоми шароити кору таҳсил фароҳам оварда шудаанд. бояд қайд намуд ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади ҳуқуқию сарнавиштсози миллату давлат ба ҳисоб рафта дар бунёди давлатдории навини миллии халқи тоҷик ва эҷоду татбиқи ҳуқуқу озодиҳои инсону шаҳрванд, таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ нақши арзишманд дорад. Конститутсия маҳсули андешаи миллӣ ва арзишҳои бунёдии халқи кишвар мебошад, зеро ин ҳуҷҷати сарнавиштсоз маҳз ба шарофати андешаву ҳуввияти миллӣ, таҳаммулгароӣ ва ҷасорату матонати сиёсии мардуми дорои маърифати баланди ҳуқуқӣ қабул гардида барои устувории пояҳои давлати мустақил мусоидат намуд. ҳамчунин дар чорабинӣ меҳмонон ва ҳайати профессорону омӯзгорон паҳлӯҳои гуногуни Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро шарҳи муфассал доданд. воқеан дар ин санади таърихӣ соҳибихтиёрӣ, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибистиқлолӣ, тамомияти арзии Тоҷикистон, дахлнопазирии ҳудуди мамлакат, моҳият ва вазифаҳои давлат, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, забон, рамзҳои давлатӣ, шакли давлатдории Тоҷикистон, ҳадафҳои сиёсати дохиливу хориҷии давлат комилан сабт шудааст. ин ҳуҷҷати тақдирсоз дар даврони соҳибистиқлолӣ барои таъмини ҳуқуқу озодӣ, муайян намудани вазифаҳои асосии инсону шаҳрванд шароит фароҳам овард. ҳамин тавр чорабинӣ бо иҷрои барномаи фарҳангӣ анҷом ёфт.